ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон. Инак барномаи нав, як фармон, хабари нав дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Ба мо шумо ҳамаи и ҷумла маълуме ки гап дар чӣ бора меравад. қонуни танзим 24 майи соли 2007 аз ҷониби роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тасдиқ шудагиест. Инак ҳози ҳамун фармонҳои наве ки дар бораи ҳамаи қонун мақсад пешкаш кардагиянд ба ҳамаи шумо мегем. Оиди арӯсиву домодӣ, тӯй ва дигар чизо ки кадом рӯзо мегзаранд. Инак пеши ҳами фармона гуфтан, пеши хабара расондан ба ҳаматон муроҷиат мекунем ки ҳами компанияеро ки мо реклама мекунем, яъне ки ай граница мегзарона, метавонем ба ҳамун шахс занг бизанен, ай номи канали мо юрист муроҷиат бикунен, ба хитон тахфиф бигирен, яъне ки скидкатон мекунанд. Ҳатман як бор ай канали юрист гуфта занг бизанен, рақамҳои телефони ҳамун одам ҳасте дар онҷа, бо дали шахтон мефаҳмем. сар мекунем, бо диққат гӯш мекунем. ба моддаи 481 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон барои дағалона ё такроран вайрон намудани тартиби гузаронидани анъана ва ҷашну маросим ҷавобгарӣ муқаррар карда шуд, ки мувофиқи санксияи қисми 3 он ба шахсони воқеӣ ба андозаи 600 нишондиҳанда барои ҳисобҳо, ба шахсони мансабдор ба андозаи 800 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ва ба шахсони ҳуқуқӣ 1000 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷарима таъин карда мешавад. Яъне нишондиҳанда, як нишондиҳанда баробар ба 55 сомонӣ. Анами 55 ба 1000 ё ки ба 800 ё ки ба 600 вобаста ҳамун музди маошон зарб мезананд, баъд ҷаримаш таъин карда мешавад. Ва иҷа бо дар ҳами қонун, дар ҳами моддаи 481 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ омадагие ки мақсад агар ҳами ҳуқуқвайронкуниро шахсони мансабдор ба амал биёранд, ҳатман ва ё ай вазифа озод карда мешаванд. иҷа боз омадагиай дар бораи ҳами қонун давомаш, яъне ки фармонҳо. тибқи қонун тӯю маъракаҳо дар шаҳрҳо дар рӯзҳои истироҳатӣ аз соати 8 то 22 ва дар рӯзҳои корӣ аз соати 18 то 22 дар шаҳраку деҳот, аз ҷумла шаҳраку деҳоти тобоии шаҳр дар рӯзҳои истироҳатӣ гузаронида мешавад. Яъне ки дар рӯзҳои истироҳатӣ шанбе, якшанбе аз соати 8 саҳар то соати 10 шаба мумкинай тӯй кардан, тӯй гузарондан. Дар рӯзҳои корӣ боша аз соати 6 то соати 10 шаба. аз соати 6 исан мумкин нест гузарондани тӯи дигар намуд маъракаҳо. баъд дар кодекси гражданӣ омадагӣ мақсад шартномаи тарафайн меган, дар моддаи 797 Кодекси гражданӣ омадагие ки ба шартномаи хизматрасонии пулакӣ бахшида шудааст пешбинӣ менамояд. Яъне ки дар моддаи 797 Кодекси гражданӣ дар бораи шартномаи пулакӣ омадагие. Дар ин шартнома хуш мешавад соҳибои ресторан ё ки мисол соҳиби тӯй ягон ҳофиза даъват мекунад, ҳамира меган шартномаи пулакӣ, яъне ки хуш мешавад ба моддаи 797 Кодекси граждании ҷумҳурии Тоҷикистон. агар ки дар рафти тӯй байни якдигараш ҳамин номбаркардагиёмон шартнома надошта бошанд, ҳатман ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. дар давомаш омадагие ки дар ҳамин қонун дар моддаи 10 қонуни тӯю арӯсии домодӣ дар давоми на бештар аз 2 рӯз ба таври ихтиёрӣ ба оростани зиёфат барои то 150 нафар ва додани оши тӯй барои то 200 нафар аз ҳисоби дар ду ҷониб гузаронида мешавад. ташкили маъракаҳои фотиҳаи тӯй, маслиҳатошӣ, идонабарӣ, ноншиканон, хонашиканон, модарталбон, падарталбон, рӯйбинон, чодаркашон, муборакбодӣ, шаҳтозон, яъне ки роҳбандон манъ карда шудааст. яъне ки ами тӯя ҳар кас метавонад дар муддати 2 рӯз бигзаронад. як рӯзаш вобаста мешавад ба духтар, яъне ки тӯи духтар, як рӯзи дигараш вобаста мешавад ба писар, яъне ки тӯи писар. шумораи одаморо дар иҷа номбар кардем, 150 нафар ва зиёди зиёд 200 нафар иҷоза дода мешавад. дар иҷа бо ҳамун чизоеро номбар кардем манъ кардагиянд. танҳо мумкинай арӯсталбон ва домоталбон ки ҳамурам бо аҳли оила агар якҷоя бигзаронанд, яъне ки семейни боша ай 15 нафар одам зиёд иштирок накунанд. боз омадагие дар иҷа
маросими қайди давлатии акти никоҳ дар мақомоти сабти аснодии ҳолати шаҳрвандӣ ва ҷамоатҳо бо истифодаи на бештар аз 4 автомошинаи сабукрав гузаронида мешавад. яъне ки дар ҳамун калонаи тӯй зиёдаи 4 мошин мумкин нестад. тӯи домодию арӯсӣ бо таври ихтиёрӣ гузаронида мешавад. дар сурати барпо кардани маърака онҳо бояд маъракаи ҷониби писар ва духтарро дар давоми на бештар аз 2 рӯз гузаронанд. чӣ хеле ки мо қайд кардем 2 рӯз вақтай барои тӯи гузарондан, мақсад 1 рӯзаш барои тӯи духтара, 1 рӯзаш барои тӯи писар. қонун барои тарафи духтар 1 маърака ва барои ҷониби писар 1 маърака пешбинӣ шудааст. як тараф барои 150 нафар меҳмон базми зиёфат мекунад, тарафи дигар бошад барои 200 нафар меҳмон ош медиҳад. мақсад ки як тарафаш 150 нафар муқаррар кардагианд, тарафи дигараш 200 нафара дар бар гирифтагианд. инак бо дароҷа баъди никоҳ мешавад, бо мақсад аҳдномаи никоҳ меган. насиб боша мо дар ҳамин бораи шартҳои бастани акди никоҳ, мақсад аҳдномаи никоҳ, дигар чизҳо боз як мавзӯъ тайёр кардастем. пешкаши ҳамаи подписчикҳо ва ҳамаи тамошобинон мегардонем ки озир бештар ҳамин чизҳо ба чашми мо шумо мерасад ки мақсад намедонам баъзе шаҳрвандон қонуну ҳуқуқҳоро дар ҳолати закс кардан ё бекор кардани закс ё аҳдномаи никоҳ ё тақсими молу мулк ҳамин чизҳоро намедонанд. мо ҳамин мавзӯъро камтарак мехонем, тайёр мекунем, баъдан бо пешкаши шумо мекунем. ва дар ҳамин видео хоҳиш мекунем ки ягон намуд савол натиҳен. саволое ки дар комментария ба ма додагиен, худо розӣ боша, як 3-4 рӯз пас видеои ҷавобош пешкаштон мешавад. ҳаматон худо розӣ боша ба саволотон ҷавоб мегирем. ва кадомет бо ягон саволи махфӣ дорем бигем, метавонед дар рақамҳои Viber пешкаш бикунед саволтона 501 33 86 33. ва як чиз дигар гуфтанем, мо як чиз ба навор гирифтанем, яъне ки филмам бигем хато намекунем, мақсад юридически ролик сохтанем, ба навор гирифтанем. дар ҳами сиёмка кардани ҳами ба мо духтару писар лозимай. касе ки хоҳишмандай дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе як духтар ё ки писар, метавонем ба мо муроҷиат бикунен дар рақамҳои ҳамун Viber. хоҳиш мекунам занг назанен, танҳо дар онҷо муроҷиат кунен, мақсад бигем ки мо барои ҳамун роликтон бача ё ки духтара фарқ надорад, ҳамун рақамҳое ки гуфтем 501 33 86 33. видеоро ҷамъбаст мекунем. дар канали ма юрист TJ подписатсия кунен ва видеоҳои нав ба нава мунтазир бошен. худованд розӣ боша, зиндаву саломат бошен. сари вақт ҳест видеоро пешкаши шумо мекунем. проектҳои мо иншаллоҳ ки боз ҳам зиёдтара мини филмҳо мекунем, пешкаши шумо мекунем. ҳаёту зиндагӣ ки дар ҳамин давоми рӯзҳо рафтаест, ҳамвора мо ранги кино мекунем. мисол ки зан шавҳара ҷидо шиданша, зиндагии зан шавҳар чӣ хел меравад, ҳолатҳое ки даздӣ мекунанд, ҳолатҳое ки даздӣ ноболиғон мекунанд, чӣ хел ҳамёро ба ҷавобгарӣ мекашанд, чӣ хел судшон мекунанд, ҳамаи ҳамёро пешкаши шумо карданем. ба ҳамин хотир ба мо лозима як духтари як бача ки дар ҳамаи ҳамин проектҳои мо иштирок кунанд. сарбаланди хонаобод бошем бародарон ҳамакаса. бародароне ки дар шаҳри Москва қарор доред ва нияти гузаштан аз сарҳади Қазоқистонро доред, ба шумо як бародари тоҷикро тавсия медиҳем. шумо ба он шахс муроҷиат кунед ва шуморо аз ҷои даркориятон гирифта бурда аз сарҳад мегузаронад ва боз соху саломат, худованд розӣ бошад, ба ҷои даркорӣ оварда мерасонад. мошине ки шумо дар он сафар мекунед мошини нав, яъне ки соли 2019 ва инчунин ба шумо аз тарафи ронанда бо таври ройгон хӯрданиҳо ва нӯшокиҳо пешкаш карда мешавад. кори ин бародарон соли аввал нест. метавонед ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед ва аз номи канали юрист TJ ба онҳо муроҷиат кунеду ба худ тахфифҳо бигиред, яъне ки бо нархи арзон сафар кунед.